бародарони ҷони ман, ассалому алайкум. Чӣ бозиҳо буданд дирӯз дар Лигаи Чемпионҳо? Оташӣ буданд. Росташро гӯям, танҳо ду бозӣ воқеан топ шуд ва албатта мо имрӯз маҳз дар бораи ҳамин ду бозӣ гап мезанем. Бозиҳои боқимонда ҳамчун ҳамеша бо таҳлили пурраи ман дар канали Телеграм мебораянд. Он ҷо ман ҳар як бозиро бо тафсилот, фикрҳои худ ва хулосаи худ шарҳ медиҳам. Аммо гармтарин бозиҳои дирӯзаро мо имрӯз дар канали YouTube муҳокима мекунем. Пас худро омода кунед, барнома ҷолиб мешавад. Ва боз як чиз бародарон, агар мехоҳед бозиҳои дигари имрӯзаро дар эфири зинда бо сифат ва тасвири аъло тамошо кунед ва ҳамзамон бо ман ва дигар мухлисон суҳбат кунед, ҳатман ба канали Telegram обуна шавед. Ссилка дар описания ва дар комментария ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред, ки давомаш ношти мегузарад. Бардорон, чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз дигар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва барои бозам ҷолибтар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промои махсус тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дӯстони азиз, ростӣ Бавария боз нишон дод ки чаро онро мошини олмонӣ мегӯянд. Аз дақиқаҳои аввал фишорро баланд карданд, тӯбро нигоҳ доштанд, хеле фаъол буданд. Ҳамаш дақиқ, зебо ва бо идея. Дар қисми аввал метавонистанд бозиро тамом кунанд, лекин чанд имкониятро истифода накарданд. Фақат ҳамин чиз буд барои онҳо камбудии калон. ПСЖ бошад ба одати ҳамешааш бо худбоварии зиёд баромад. Ситораҳо зиёд, садо зиёд, аммо бозӣ бетартиб. Моментҳо доштанд, вале ҳамлаҳои онҳо хатарнок набуданд. Фарқ равшан буд. Бавария бо нақша бозӣ мекард, ПСЖ бошад бо ҳиссиёт. Ва дар футболи калон ҳамеша нақша пирӯз мешавад, на номҳои калон. Диаз бозиро хуб сар кард, вале баъд аз ҳаяҷон як иштибоҳ кард ва дастаашро ба мушкилӣ гузошт. Ӯ қариб буд ки бозиро вайрон мекард, вале дар қисми аввал воқеан ӯ беҳтарин бозингар буд. Дар бораи довар ҳам бояд гуфт, лаҳзаи хориҷ шудан баҳснок буд. Метавонистанд корти зард диҳанд, на ин ки сурх. Аммо чие ки шуд, шуд. Ҷароҳати ҳаким бошад хеле аламовар аст. Ӯ барои ПСЖ бисёр муҳим аст. Агар ӯ набошад, тарафи росташон хеле ва хеле суст мешавад ва умедворем ки ҷароҳати вазмин нагирифт, зуд ба ҳаят баргардад. Инро таманно дорем бародарон. Ноер бошад, ӯро бояд алоҳида таъриф кард. Ӯ қариб 40 сола шуд, вале мисли ҷавон бозӣ мекунад. Бо эътимод, ором, ҳамеша дар ҷояш. Вақте ки ӯ дар дарвоза аст, ҳис мекунӣ ки ҳатто агар муҳофизаро гузаштӣ, боз як девор пешат меистад ва воқеан кам кас метавонад ба дарвозаи ӯ гол занад. Лаймер бошад мисли мотор. аз аввал то охир давид, ҳеҷ касро намонд, хаста нашуд, бисёр кори калон кард ва тренер компанӣ офарин. ӯ Энрике ва дастаи ПСЖро пурра несту нобуд кард. Ҳамаи чиз бо фикр, бо ҳисоб ва бо оромӣ. Қисми дуюм бошад безеб гузашт бародаро. Ҳамаи мо шумо дидем. Пас аз хориҷ ва ҷароҳатҳо бозӣ ором шуд. Довар бозиро шикаст, тамошои он дилгиркунанда шуд. Хеле афсӯс, чун қисми аввал воқеан зебо буд. Футбол бо суръат ва бо ҷанг. Дар маҷмӯъ имрӯз Бавария қавитарин дастаи Аврупост. Ҳамаш дар ҷои худ. Система, тартиб, бозингарони бо эътимод ва касоне ки мегӯянд онҳо танҳо дар Германия хубанд. Ба рақамҳо як бор нигоҳ кунед. 16 ғалаба аз оғози мавсим ва фарқи тӯбҳо 56 ба 11. ин сатҳи хеле бузург аст. ПСЖ бошад дар ин мавсим мисли ҳамеша несту ҳаст. Як рӯз қавӣ, рӯзи дигар беидея. Агар то плей-офф ба ҳолати хуб наоянд, боз ҳамон ҳикояҳои мавсимҳои гузашта мешавад. Оғози хубу анҷоми бад. Ин бозӣ нишон дод ки имрӯз чӣ гуна дастаҳо пирӯз мешаванд. бозӣ танҳо бо ном не, балки бо фикр ва нақша бурда мешавад. Ва Бавария ҳамин даста аст, дастаи бо идея, бо интизом ва бо кори якҷоя. Ва чӣ хеле ки дина шаб гуфтам, боз такрор мекунам бародарон. Бавария фаворити тамоми мусобиқаҳои аврупоӣ мебошад. Хоҳед инро қабул кунед, хоҳед ки не. ихтиёр дар шумост бародаро. Бародарон, росташро гӯям, Реал ин бозиро сазовор шикаст хӯрд. На аз сабаби вар ё довар, не, аз сабаби худи даста. Онҳо набаромаданд ки ғолиб шаванд, онҳо баромаданд ки танҳо дифоъ кунанд. Ва ин дар майдони Энфилд бар зидди Ливерпул. Ки ин
тактикаро фикр карда буд, намедонам. Аз дақиқаҳои аввал дида мешуд ки Реал ба худ бовар надорад. Ҳама эҳтиёткор, тарсон гӯё метарсиданд ки бозӣ кунанд. Эҳсос мешуд ки Алонсо ба бозингарон гуфтааст: муҳим он аст ки гол нахӯрем, на ин ки ғалаба кунем. Аммо бо чунин фикр ба Энфилд меоӣ, туро он ҷо албатта ки шикаст интизор аст. Ҳар як стандарт хатар буд, ҳар як углавой зарбаи эҳтимолӣ ба дарвоза. Танҳо Куртуа дастаи худро наҷот дод. Агар ӯ намебуд, ҳисоб мисли бо Атлетико мешуд. Фоҷиа. Ӯ ягона бозингаре буд ки дишаб ҳақиқатан сатҳи Лигаи Чемпионҳоро нишон дод. Дар бораи эпизоди дасти Тучуамени баҳснок буд, вале ҳатто агар пеналтиам медоданд, чизе намешуд. Зеро дар Реал ҳеҷ идея ҳамла вуҷуд надошт. На як комбинатсияи хуб, на як фикри равшан. Ҳамаи пасҳо ё ба қафо, ё ба паҳлӯ. Ҳеҷ креатив, ҳеҷ ҷасорат. Ливерпул бошад ором ва бо боварӣ бозӣ кард. Ҳарчанд онҳо ҳам дар формаи беҳтарин нестанд, вале бозиро пурра идора карданд. Голи ягона аз стандарт, вале онҳо томи бозӣ бартарӣ доштанд. Собослай беҳтарин бозикар, меҳвари ҳақиқии даста мисли роҳбар дар майдон ва боз як чиз, Энфилд боз таъсири худро гузошт. Шояд аз газони тар буд, шояд аз фишори мухлисон, аммо Реал аз дақиқаи аввал гум шуд. Даста таоман ба фишор тайёр набуд. Дар ҷойҳое ки дар дигар бозиҳо пур аз бозингарон мешуд, ин дафъа холӣ, ҳеҷ кас намедавид, ҳеҷ кас кушода намешуд. Идея намонд. Алонсо бошад таоман ҷавоб надошт. Ӯ натиҷаи бозиро дигар карда натавонист. Дар Байер ҳамаи чиз ба осонӣ мерафт, вале ҳоло ки фишор баланд аст, дида мешавад таҷрибаи кофӣ надорад. Ҳамон хатое ки бо Атлетико Мадрид карданд, боз такрор шуданд. Зери прессинги рақиб даста хато мекунад, фолҳои зиёдатӣ мекунад ва Алонсо дер фикр мекунад. Иваскуниё ҳам дер, ҳам бемаъно. Радигоро ки ҳамеша дар чап бозӣ мекунад, ба рост мегузорад. Вақте ки даста мағлуб шуда истодааст, ягона бозингаре ки метавонад бозиро дар майдон, дар миёна ором кунад, ӯро дар захира нигоҳ медорад. Ин гуна кор дар клуби бузург кор намедиҳад. Дар Реал мураббиёни эҳтиёткорро дӯст намедоранд. Ин клуб ҳамеша бо шахсиятҳои қавӣ машҳур аст. Агар мураббӣ тарс дорад, дер ё зуд бозингарон ба ӯ бовар намекунанд. Ҳоло ҳамин чиз дар Алонсо ва дастаи ӯ дида мешавад. Алонсо ё намехоҳад, ё ин ки наметавонад риск кунад. Аз ҳамин сабаб Реал аллакай сеюмин бор аз дастаи англисӣ мағлуб мешавад. Соли гузашта аз Арсенал 2 маротиба, ҳоло аз Ливерпул. Ва ин Ливерпул ҳам дар авҷи қувват нест, аммо боақлтар ва ҳамоҳангтар аст. Каррерас бо Салоҳ гоҳе хуб буд, гоҳе не. Винисиусро Бредли таоман хурд партов. Мбаппе ва Винисиус ду бозингарони асосӣ ҳастанд. Агар онҳоро хуб маҳкам кунӣ, Реал дигар чизе надорад. Бе онҳо ин даста танҳо ном дорад, на система. Ҳақиқат ин аст ки Реал ҳоло ба рақибони ҷиддӣ омода нест. Ба онҳо бахт баландӣ кард ки Барсае ки ҳоло дар ҳолати суст аст, мағлуб кардан. Зеро агар не, боз як шикасти дигар мешуд. Дар дифоъ иштибоҳот зиёд, дар ҳамла идея нест, дар марказ бозӣ пурра гум шуд. Алонсо бояд ҳамаи чизро аз нав созад, на танҳо хулоса барорад. Имрӯз Реал танҳо бо шарофати Куртуа аз фалокат наҷот ёфт. Ӯ қаҳрамон аст, девори ҳақиқӣ, сабаби асосӣ ки шикаст калонтар нашуд. Бе ӯ 3-0 мешуд, на камтар. Фанатои Ливерпул, табрик, ин ғалаба ҳақиқӣ ва сазовор буд. Аммо барои Алонсо вақти фикр кардан расидааст. Дар Реал вақти таҷриба нест. Ҳар шикаст зарбаи сахт ба обрӯ ва имрӯз ин зарба хеле баланд садо дод. Ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бардорон, дар паноҳи Аллоҳ.